16 апрел дар шаҳри Душанбе 12-умин ниммарафони байналмилалӣ бахшида ба рӯзи пойтахт доир мегардад. Ин чорабинии варзишӣ бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе сар аз соли 2010 баҳри сазовор таҷлил намудани рӯзи пойтахт, таъмини оммавияти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, тарзи ҳаёти солим ва устувор намудани робитаҳои ҳамкорӣ бо бародаршаҳрҳо ва шаҳрҳои бо Душанбе ҳамкории судманди иқтисодию иҷтимоӣ дошта баргузор мешавад. ниммарафони байналмилалии Душанбе соли 2014 ба тақвими мусобиқоти созмони байналмилалии марафон ва дав ба масофаҳои дур шомил шуда, ҳамасола намояндагони кишварҳои гуногуни дунёро дар Душанбе ба ҳам меорад. Имсол намояндагони Эфиопия, Қирғизистон, Узбекистон ва Кения дар чорабинии мазкур ширкат мекунанд. дар самти омодагиҳо ва дар самти сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани ин мусобиқаи байналмилалӣ аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукуми давлатии шаҳри Душанбе, сохторҳои дахлдор, корҳои омодагӣ дар сатҳи баланд рафта истодааст ва тавре ки иттилоъ дорем дар масофаи 21 километр 97 метр ин мусобиқа баргузор мегардад ва аз ҷониби шуъбаи нақлиёти дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе дар ҳамбастагӣ бо раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҷиҳати бастани роҳҳои ки тибқи хатсайр муайян гардидааст барои баргузор намудани марафони байналмилалӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуд ва қарори дахлдор низ барои бастани роҳҳои шаҳри Душанбе ба тавсия ва аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе тасдиқ гардид ки тавассути васоити ахбори мо барои иттилоънокии сокинон ва меҳмонони пойтахт пешниҳоди омма гардонида мешавад. Мунтахаби варзиши сабуки Тоҷикистон ҳам барои дар сатҳи хуби ҷисмонӣ баромад кардан дар ин чорабинӣ як моҳ қабл омодагиҳоро ба роҳ монданд. Ба мунтахаби кишвар варзишгарони беҳтарин аз тамоми минтақаҳо даъват шуданд. Миёни варзишгарони касбӣ 3 нафар духтар ва 4 нафар писар Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд, ки онҳо дастпарварони мактабҳои варзишии ҷумҳурӣ мебошанд. мо ҳар сол иштирок мекунем дар ин дав. Солҳои гузашта ҷойҳои чорумро гирифта будам. Баъд мусобиқае ки шос байналмилалӣ буд, вай ҳам ҷои сеюм гирифта будам. Имсол ҳам бисёр тайёри нағз дидагим. Мо кӯшиш мекунем, ҳаракат мекунем ки ҷойҳои аввалро гирем, бо парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. Ман Абдуллаева Раҷамо аз ноҳияи Муминобод мебошам. Дар Тошкент ва ниммарафон буд, сазовор ҷои панҷум гаштам ва дар шаҳри Душанбе ниммарафон мешавад. Мехоҳам ки дар ҳамон ҷо тайёрии хуб дидастам ва барои ниммарафон сазовор ҷо гардам. натиҷаи беҳтарини варзишгарони тоҷик дар 11 ниммарафони байналмилалии Душанбе ҷои севум миёни занон ва ҷои чорум миёни мардон мебошад. Зулҳиҷа Ғафурзода соли гузашта миёни занон мақоми севумро соҳиб шуда буд. Ғайрат Олимов ва Ҳасан Ғафуров ду бор байни мардон ҷои чорумро касб карданд. умедворем ки дар марафони интизор натиҷаҳои варзишгарони тоҷик боз ҳам баландтар мешавад. Имсол тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе наврасони аз 8 то 10 сола дар масофаи 3 километр, аз 10 то 12 сола дар масофаи 5 километр ва аз 12 то 15 сола дар масофаи 8 километр имкони ҳунарнамоиро доранд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои баргузории 12-умин ниммарафони байналмилалӣ 611,530 сомонӣ ҷудо кардааст. ғолибон аз зинаи якум то мақоми шашум бо ҷоизаҳои пулӣ мукофотонида мешаванд.